дар мавҷ барномаи иттилооти хабар. ҳамлаи қирғизҳо ба хонандагони тоҷик дар чоркӯҳ, ду кӯдак дар беморхона бистарӣ шуд. ҷузъиёти латукӯби сокинони чоркӯҳ аз сӯи қирғизҳо. русия қонуни нави муҳоҷиратро таҳия мекунад. ҳамаи қоидаҳо барои муҳоҷирон нав мешавад. вокуниши русия ба намояндагии толибон дар созмони милали муттаҳид. пул нест, дониш ҳам нест. макотиби хусусӣ дар бадахшони афғонистон баста шуданд. чанд хонандаи тоҷик сокинони деҳаи сомонёни исфараро қирғизҳо сангборон намуданд. дар натиҷаи ин ҳодиса ду кӯдак бо бардоштани ҷароҳатҳои вазнин ба бемористон интиқол ёфтанд. дар деҳаи сомонёни ҷамоати чоркӯҳ хонандагони тоҷик аз ҷониби чанд сокини ҷумҳурии қирғизистон мавриди ҳамла қарор гирифтанд. раиси ҷамоати чоркӯҳ Шукурхон Насриев ба Спутник Тоҷикистон сарзадани ин ҳодисаро тасдиқ намуда гуфт, ки хонандагони тоҷикро қирғизҳо сангборон намуданд. ба гуфтаи ӯ феълан ду кӯдак ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта дар беморхона бистарӣ ҳастанд. ҳодиса соатҳои 11 санаи 23 сентябр рух додааст. хонандаҳои мактаби рақами 64 вақти рафтан ба хонаҳояшон мавриди сангзании қирғизҳо қарор гирифтанд, гуфт раиси чоркӯҳ. ба гуфтаи ӯ дар ин ҳодиса ҳамчунин ҷӯрабой ном сокини 31 солаи деҳаи Сомонён ва як тифли дигар ҷароҳат бардоштанд. манба илова намуд, ки бо раисони Бодканду оқсои вобаста ба ин ҳодиса суҳбат карда, онҳоро дар ҷараён гузошт. ба иттилои Камолиддин Собиров, мудири мактаби рақами 64 деҳаи Сомонён, ҳодисаи мазкур санаи 23 сентябр тақрибан соатҳои 11 рух додааст. ӯ гуфт, хонандаҳои мактаб замони баргаштан ба хонаҳояшон мавриди сангпартои қирғизҳо қарор гирифтанд. қирғизҳо чанд хонандаи синфҳои 10 ва 11-ро дар роҳ бо санг мезананду латукӯб мекунанд. аз ин ҳол Ҷорабек Насриддинов, сокини 31 солаи деҳаи Сомонён, бо хабар шуда ба ҳимояи хонандаҳо мебарояд, ки қирғизҳо ӯро низ латукӯб намуда ба хонааш даромада, ҳамсар ва ду фарзандашро, ки яке кӯдаки ҳанӯз ширхӯр ва дуюмин Эҳсонҷон хонандаи синфи 1-ро мавриди зарбулат қарор медиҳанд, иброз намуд Собиров. манобеъ аз бемористони марказии шаҳри Исфара дар суҳбат бо Спутник Тоҷикистон гуфтанд, ки дар натиҷаи ҳамлаи қирғизҳо Ҷорабек Насриддинов ва фарзанди ӯ зарбаи мағзӣ, яъне сотрясени мозг гирифтанд ва ҳоло дар беморхона бистарӣ ҳастанд. дар беморхонаи марказии шаҳри Исфара бистарӣ шудани 3 нафарро дар пайи ин ҳодиса тасдиқ карданд, аммо аз ирояи маълумоти худдорӣ варзиданд. Камолиддин Собиров инчунин илова намуд, ки дар натиҷаи сангзании қирғизҳо ду хонандаи мактаби рақами 64 Ривоҷиддин Маҳкамов ва Шукрилло Орипов, хонандаҳои синфи 10 ва 11 аз ноҳияи Тахтапушт лат бардоштанд. вазорати корҳои дохилии Русия қонуни навро дар бораи муҳоҷирон таҳия мекунад, ки он метавонад аз соли 2024 эътибор пайдо кунад. қонуни нави муҳоҷират, ки феълан дар Русия мавриди бозбинӣ қарор дорад, масъалаҳои вуруд, будубош ва фаъолияти меҳнатии муҳоҷиронро дар бар мегирад, мегӯяд Кирилл Адзинов, муовини сардори сарраёсати муҳоҷирати вазорати корҳои дохилии Русия. ба гуфтаи ӯ, ин ҳуҷҷат аз соли 2024 ба ҳукми иҷро медарояд. мо қонуни калонеро таҳия дорем, ки қоидаҳоро дар соҳаи муҳоҷират ба куллӣ тағйир медиҳад. он ба муносибатҳои ҳуқуқии марбут ба вуруд, будубош, кори шаҳрвандони хориҷӣ таъсир мерасонад ва боиси бекор кардани як қатор санадҳое мегардад, ки ҳоло амал мекунанд. тибқи нақшаҳо ин қонун бояд аз соли 2024 эътибор пайдо кунад, гуфт Адзинов дар Конгресси байналмилалӣ оид ба туризми тиббӣ ва саломатӣ. Адзинов изҳор дошт, ки танҳо ду намуди вуруд ба Русия боқӣ мемонад, ки яке бо раводид ва дигаре бидуни он. ҳамзамон танҳо як санад ҷорӣ мешавад, ки ҳамаи ҳуҷҷатҳои ҳозира барои хориҷиёнро иваз мекунад. дар идома ӯ изҳор дошт, ки масъалаи расонидании кӯмаки тиббӣ ба муҳоҷирон дар доираи суғуртаи ҳатмии тиббӣ ва гирифтани раводиди тиббӣ дар назар аст. муовини вазири корҳои хориҷии Русия Сергей Вершинин гуфтааст, ки масъалаи намояндагии Толибон дар Созмони милал бояд тибқи муқаррароти Созмони милали муттаҳид ҳал шавад. ин як саволи хеле душвор аст. Созмони милали муттаҳид қоидаҳои хоси худро дорад, муайян мекунад чӣ касе аз кишвар расман намояндагӣ мекунад. ин масъала ҳанӯз ҳал нашудааст, афзуд ӯ.
ба гуфтаи ӯ масъалаи асосӣ ҳамоҳангсозии ҷомеаи ҷаҳонӣ дар бораи вазъи Афғонистон ба хусус кӯмакҳои башардӯстона аст. қаблан сухангӯи департаменти давлатии Амрико гуфта буд ки барои ҳалли масъалаи намояндагии толибон дар созмони милал вақт лозим аст. бепулӣ дар бадахшони Афғонистон боиси баста шудани мактабҳои хусусӣ шудааст. иттилоъ медиҳад хабаргузории Спутник Афғонистон. ба иттилои манбаъ, мактабҳои хусусӣ бинобар набудани пул ва ҳузури мардум дар шаҳристонҳои вилоят баста шуданд. қаблан ин се зан аз сабаби набудани кор ва алимент аз ҷониби шавҳаронашон аз онҳо ҷудо шуда буданд. ин дар ҳолест ки чанде пеш хабар расид ки се зан аз сӯи ҳамсаронашон ба далели набудани кор ва пайдо накардани нафақа талоқ дода шуданд. ин кор санаи 22 сентябри соли ҷорӣ дар ҳамин вилоят сурат гирифта буд. ин хабар дар ҳоле нашр шуд ки тасвири зане ки фарзандонашро ба фурӯш гузоштааст дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайдо шуд. бино ба гузоришҳо хонум духтари 10-солаашро 10,000 ва писари 5-солаашро 20,000 афғонӣ нархгузорӣ карда буд. шунавандагони гиромӣ, инҷо мерасем ба фарҷоми барнома. қабл аз интиҳои барнома шуморо бо вазъи обу ҳаво ва қурби расмии асъор шинос мекунам. мувофиқи иттилои обу ҳаво санҷон, имрӯз ҳаво дар шаҳри душанбе офтобӣ буда, ҳарорати ҳаво аз 15 то 32 дараҷа гарм мешавад. ҳаво дар шаҳри хуҷанд низ офтобӣ буда, ҳарорати ҳаво аз 12 то 27 дараҷа гарм мешавад. ҳаво дар шаҳри панчакент офтобӣ пешгӯӣ карда шуда, гармии ҳаво аз 13 то 32 дараҷа мебошад. бонки миллии Тоҷикистон қурби расмии асъор нисбат ба сомониро барои имрӯз санаи 24 сентябри соли 2021 чунин муайян кардааст. $1 амрикоӣ баробар аст ба 11 сомонию 31 дирам. 1 евро баробар аст ба 13 сомонию 27 дирам. 100 рубли русӣ баробар аст ба 15 сомонию 54 дирам. ин буд барномаи иттилоотии хабар. то барномаи дигар танзияту хонобод бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар. аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.